Ин ассалому алайкум бачаҳо, раҳмат ки дастгирӣ карде. Ина як уроки дига, як видеои дига барои шумо. Ина ҳозир мо ҳамёро айнол чӣ хел соединить карданашро нишонтон метиҳем. Хушрӯ тамошо кунед. Ина як дута зубчик дора. Диде? И главное, 220 шнур дар ҳамин сайд меша, ино переменный тока. Иша да иш зани симоша фарқ надора. Иша да иш мезани, иша да иш фарқ надора. Ҳозир полностью нишонтон метиҳем. Чӣ хел соединить меша, ҳамаша бачаҳо бо диққат шаве. Хоб, рафтем. Бачаҳо, аз ман хеле сим мондагим. Ин сим огнеупорный сим мега. Як хело бисёр шикоят мекунад, ки симои дарини плитаи, мисол мечтаи, радиаторе фарқ надора, тез тез месӯзад. Ана ин сим огнеупорный сим. Нигоҳ кунед бачаҳо, нукашда мем хеле чизак задам. Ина и барои чия? Удлинитель ҳам метавонед через амиё тайёр кунед, тез тез намесӯзад. Ин мебиёин инҷа сахт мешавад бо воситаи болт. Ҳозир ман ана як даста ки ремонт дорум, барои под пауза сабисам, стоп мекунам, бо давом метиҳем. Стоп, хай нигоҳ кардан гире. Чизе шикоят мешавад, нофаҳмӣ бошад, дар чӣ нависе, комментарияда нависе, ҷавобтон медиҳам. Рафтем, давомша нигоҳ кунед. Ина якта соединить кардам, нигоҳ кунед давомша, нигоҳ кунед. Ина бачаҳо, дуюмшам соединить кардам, нигоҳ кунед. Просто инами инамқа сим, ина просто ҳам калта гирифтам. Боз давомша нигоҳ кунем, мефаҳмем ки чӣ хелай. Ана ки барои нукои ине хеле фишка гирифтагем. Ҳардужда ана ду симе ки десте, ҳардужда ам хеле фишка мезанем. Ина нукакошон тайёр шуд. Ана ки соединитьша сар мекунем бачаҳо. Так, ина буфераш, инаи пешаки, инаия пешаки, инаия. Ва як чизи дигара бояд фаҳмонумтон, ки бисёри одамо тарсон шудагай. Ай кадом сабаб, ҳозир мегумтон. Ина ду намуд регулятор. Ана иш оҳанияй, ина иш пластмассовый. Як хелаш ӯ рӯз ма як кас да як чӣ додум, ам хел регулятор додум, ай хелаш ине хеле буд, ине хеле задак. Мақсад инаи иҷа тнкае ку хиёл кард, ки ма оҷи соединить мекунем, ай ҳисоби оҳанаш ток мезана. И ток намезана, и просто градуса нигоҳ мекуна. Ина чиқ чиқ нигоҳ куна, хай зарал надора. Мақсад задан гире, и хеле боша, и хелеам зани, ҳеч ягон зарал надора. Нигоҳ кунед бачаҳо, инаи кнопкаша переключатель, ай худаш инаи хелеай, ина диди, хел шлападор не ки инаям мешава. Барои ҳама чизошон якай, мо хелиш мезанем. Барои ин мисол надёжный, ҳам оригиналай. Ай простой, оддӣ, не ки заводской, чуна тез тез месӯза. Анаиш ба сифатай, лишь бы ҷо куна, ҷо гира, мақсада дар ҳами точка чаш. Тамом, дальше рафтем, тамошо кунем бачаҳо, ҳаловат баре. Ина мегзарем ба ин қисмаш. Ина инаиша мезанем. Ина регуляторро мо установка кардагием, вале чапанаш мекунем, бо мебинем. Ина мондо, ина ина вид ровард уже хела. Ина ана ина бачо, ина нигоҳ кунед, ана нигоҳ кунед, дидем мобайн шай. Ина ина бачо, нигоҳ кун, шнур 220 аҳамияти. Ина диде, омадагия. Ина инами ҳозир мебиёя, мебе да инами соединить мешавад. Ҳозир ман хеле круглый соединить кунам, тамошо кунед. Ин инҷа соединить мешавад. Просто ман як даста не то айда, як бор дига мегум, инҷа сахт мешавад. Ҳозир тамошо кунед, инаи анаи иш мебиёя, якта анаида сахт мешавад. Хуш шурӯъ карда мефаҳмам. Ана аиш як си мебия, якта да иш мерава, мебия перемычка д, инаиш лампочка. Ина бачо, нигоҳ кунед, инаида гуфтум ку, инаида тайёр кардам якта, ишуд пака холӣ. Иҷамоля сим мезана, мерава да ону регулятор сахт меша. Анаи. Инаи да ин иҷа сахт меша. Бо қатиш чӣ медурояд? Қатиш як сими дигар хуш мекунем, ина куншам хе кругляк кардам. Ина қати нами. Нами ҳардуш як мешава. Як мешава. Як мешава, мебиёд да иними сахт меша ҳардуш. Ана нигоҳ кунед. Ма инаи ами сима кунша ини хелӣ кардам. На. На. Инҷа цветша бине зарда. И барои лампочкаш дар гирифтана. Ина мемсу света зади. Ами мисо включат ки лампочкаш дар мегира. Ина диди. Ина меоз ма сахт мекунем, нишонтон метам. Ина сахт кардам бош. Ина му гуфтум ку ина перемичка, ина диди. Ижда сахт меша, а иш просто перемичка додагиям. Ина. Анака анами қати инами мебиёд да инами сахт меша. Оз ма болт ковумшун. Ина болт қати крепичиш мекунем, инами қати да ими сахт меша ҳардуш. Бо нишонтон медиҳам хушу. Ина як гули дигар бачаҳо, ина шунур. Диде? Иш ина мебия да ини. Ана и дутай дига мобайнаш, ина мобайнаш. Ина мерава да инош. И иша да иш мезан, иша да иш и перемени тока и уже ягон отличаться намекна. И перемени тока. Анака нигоҳ кун, ина дутай дигаш интересный шумода ки чтобы чихе. Ишам ранг инам перемичка метием. Рангами иш да иш мерава, а иш мебия яктай ҳамида. Ана и димаш мерава да ини иш, да иними сахт мешад. Фаҳмиде бачаҳо? Ина, инам қакорай. Дрынша хушрувак. Чикне. Ина бачаҳо давомаш. Нигоҳ кунед. Димша гуфтам ку чихе сайх меша, ина яктай дига холӣ мон инҷа зален чиш кардам, мисол бастамаш, ана печондамаш, ина мебия ина. Инҷа просто хеле инами проект чай, схемаш бигем, ина яктай дига мебия, аиш мебия перемичка, аиш даиш. Тамом. Полнус ҳами дили пир қати ина залента мекунем, ина залента гирифтагем, заленташ мекунем, ва ишам соз мекунем, боз нишонтон метиҳем. Ина ишам задам. Ина. Диде? Якта даи задам, аиш ба иш перемичка просто мебия. Инами, ина полнус проекташ бачаҳо. Масла айку инҷа метавонем масла мисол мекушоиша ба газви. Мо специально ин хеле ключ дорем, ба ҳам ключ мекушоем. Уровниш то инами ҷаҳай. Максималниш то инами ҷаҳай. Ба далши тена мемонӣ, бо камтар дигар хеле боло мебурояд. Самый максимальный уровень. Инами точка ҳай бачаҳо. Анака иная. Нехе мепӯшонемш. Ина. Всё, не регулятор. Не уже проект бучи. Ина. Хай каналда подписаться кне, дастгирӣ кне бачаҳо, ки чтобы ҳами урокҳоро ай даст натен. Маъқултон шида бошад. Ана хай класса биҷиқе бо друзьётон да поделиться кне, чизи вазбинай пӯш карда набари аким ки ҷой мода раҳмат бигӣ. Ина бачаҳо. Тамом. 100% хуб, саломат бошед. Ина бачаҳо. Анаки нишонтон метам. Инаи уже ма симуша вилкада да тестерам. Задам анаки нигоҳ кунед. Ина якташа ключат мекунад. Инами цифр ки ҷунбид, значит якташ кор мекунад. Ина якта, якташ кор кард. Ина мекишимша обратно. Бо димша. Ина. Ина регулятор ай. Ина. Ина киштам, диди? Мақсад ина. Уровеньша, полный рост. Инҷа мисол мекиши, якташа киштам, ина димаш. Полный мурд. Инам қакора бачо. Ина вилкаш. Хоб, метавонӣ ҳамин чизоро истифода барои ёдгирӣ.